роҳ сӯи шаҳри Кӯлоб ҳайати эҷодию техникии телевизиони варзишро ба мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба шиноварӣ мебурд. ин макон барои баргузории мусобиқаи мазкур интихоб гардида буд, ки сабқатгоҳи хубест барои доир намудани мусобиқаҳои шиноварӣ. об мӯътадил, ҳафз омода ва издиҳоми зиёди мухлисон, иштиёқмандон ва варзишгарони навъи шиноварӣ дар толор дида мешавад. ва баъд аз чанд лаҳза дар ҳамин маҷмӯа мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба шиноварӣ барпо мешавад. то баргузории мусобиқа чанде вақт аст ва мо тасмим гирифтем, ки чанде бо мухлисон, бо тамошобинон инҷо ҳамсӯҳбат шуда бошем. ва инҷо амаки Амиралӣ ба ҳамроҳи мо ҳастанд, ки мегӯянд, ки тамоми мусобиқаҳои варзиширо ман рафта аз пеш мебинам ва имрӯз бисёр хурсандиовар аст барои эшон, ки дар мусобиқаи шиноварӣ иштирок кунанд. Чӣ ҳолу ҳаво доред? раҳмат бародари азиз. мо гуфтан дар ки шикронаи Иstiqlol, шикронаи мулки Тенҷи Обод, ки дар ҳамин хел давлати бузург, дар ҳамин хел давлати Тенҷи ором зиндагӣ мекунем ва дар ҳамин хел бибинем, дар ҳамин хел толори хушбоди ҳаво бо тамоми асбобҳои имрӯза муҷаҳҳаз нишастем, тамошо мекунем, лаззат мебарем. мо интизори ҳамин хел мусобиқаҳое ки ташкил кардем, интизори ҳастем, ки ҳамин хел мусобиқаҳоро аз наздик бибинем ва ба маҳорати бигем спортсменҳо, ҳамин хел варзишиёни волои ватанамон аз наздик шиносшем, бибинем, лаззат барем. дӯстони азиз, варзишгарони аз ҳама хурди мусобиқаро мо дарёфтем ва хостем ҳамроҳи эшон суҳбат карда бошем. хуб, чӣ ном доред? Одинаи Фирӯз. Фирӯзҷон, чӣ гуна аст барои ту иштирок дар чунин мусобиқа ва чӣ эҳсосот дорӣ, чӣ интизориёт дорӣ? Ман эҳсосот дорам, ки ман дар амин ҷои аввалро ишғол мегирам. хуб, чандум бор аст ки дар мусобиқаҳо иштирок мекунӣ аз шиноварӣ? Ман бисёр шудааст. медал дорӣ? Бале, бале. Чанд медал дорӣ? 24 та. 24 медал аз шиноварӣ? Бале. хуб, 24 медал аз шиноварӣ дорад Фирӯзҷон ва мо итминон дорем, ки дар оянда дар сатҳи ҷаҳонӣ, ҳатто олимпия мо Фирӯзҷонро дар мусобиқотҳо мебинем. муваффақият. раҳмат. хуб, нафари дигар боз инҷо ҳамроҳи мо аст. чӣ ном дорӣ? Оятулло. оятулло, акнун дар кадом навъи шиноварӣ ту иштирок мекунӣ? шиноварӣ озод ё ин ки баттерфляй ё ин ки дигар? мехоҳам дар мусобиқаҳои байналмилалии шиноварӣ иштирок кунам ва сазовар ҷои аввал гардам. ба ман бисёртар шиноварӣ дар зери об маъқул аст ва бинобар ин мехоҳам дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намуда сазовар ҷои аввал гардам ва парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. ташаккур, муваффақият ба шумо. ҳамасола бо ибтикори Федератсияи Миллии шиноварии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон даҳҳо мусобиқа аз риштаи шиноварӣ ташкил ва баргузор мешаванд.
дар ин баробар бо мақсади густариши варзиши шиноварӣ мусобиқаҳои кушод миёни ҳаваскорон низ роҳандозӣ мегарданд ки мақсад аз ташкил ва баргузории он рушду равнақи ин ришта дар тамоми манотиқи кишвар мебошад. бо ҳамин мақсад мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ дар доираи фестивал барои инкишоф ва рушди варзиши шиноварӣ дар шаҳри Кӯлоб баргузор карда шуд ки шукӯҳи хоса дошт. албатта ҳамасола тибқи нақша ва дастгирии Федератсияи Миллии Шиноварии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ ҳамасола дар шаҳру ноҳияҳо дар деҳотҳо мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба шиноварӣ барои рушди ин намуд дар деҳот баргузор мегардад ва имсол тибқи супориш ва дастури Федератсия ин мусобиқа дар шаҳри Кӯлоб дар як сатҳи баланд баргузор гардид ва дастаҳо аз тамоми минтақаҳои Кӯлоб иштирок ва хубоозмоӣ намуданд, албатта байни 3 сину сол. мусобиқа аз маросими кушодашавӣ оғоз гардид. маросим бо тантана ва шукӯҳи баланд ба роҳ монда шуд ки теъдоди зиёди ҳаводорони ин риштаро ҷалб карда буд. ҳамин тариқ баъди суханронии масъулини соҳа ва садо додани суруди миллӣ мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ дар доираи фестивал барои инкишоф ва рушди варзиши шиноварӣ бахшида ба рӯзи ваҳдати миллӣ кушода эълон гардид ва нерӯсанҷиҳо ба роҳ монда шуданд. дар асоси дастури супоришҳои асосгоҳи сулҳу ҳамояҳии миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон чӣ ки супориш доданд ки бо ҷавонон кор кунем, мо варзишро байни ҷавонон паҳн намоем. яке аз намудҳои варзиш ин шиноварӣ аст. худатон ки медонед, барои ҳамин Федератсияи Миллии Шиноварӣ дар асоси супориши раиси Федератсияи Миллии Шиноварии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ ман инчунин мусобиқаро барои ҷавонони шаҳри Кӯлоб ва минтақаҳое ки гирди атрофи Кӯлоб ҳастанд ташкил кардем. худатон ки шоҳид будетон. мақсад аз ҷалб намудани ҷавонони шаҳри Кӯлоб ва минтақаҳои гирди атроф ба намуди шиноварӣ ки ёд гиранд шиновария барои оянда дар ҳаёт лозим мешавад. чуноне иброз доштем, мусобиқаи мазкур барои тарғибу ташвиқ ва рушду густариши намуди шиноварӣ роҳандозӣ шуда буд. аз ин лиҳоз сараввал варзишгарони малакадидаву соҳибтаҷриба ба ҳозирин навъҳои шиновариро намоиш доданд ва сипас рақобатҳо аз тарзи шиноварии озод ба роҳ монда шуд. Я сегодня не участвовала в соревнованиях, но мы с девочками показали показательное выступление для того, чтобы другие тоже могли в будущем научиться очень хорошо плавать и стать чемпионами. Впереди у меня соревнования будут по плаванию, и я хочу, чтобы
В этих соревнованиях я получила первые, вторые, третьи места. И надеюсь, что в будущем я тоже буду участвовать в международных соревнованиях по плаванию. И то, что я подниму флаг своей страны. Я хочу, чтобы все девочки занимались спортом, потому что это очень полезно для здоровья, и чтобы они могли продвигаться с помощью спорта, и чтобы в будущем они достигли многих достижений. нерӯсанҷиҳо дар се категорияи синусолӣ ба роҳ монда шуда буданд. иштирокчиён кӯшиш мекарданд барои мақоми ифтихорӣ то ба охир мубориза бурда малакаи худро нишон бидиҳанд. ҳар даври рақобат бо рақобатпазирӣ интиҳо мешуд ва ҳар марҳила беҳтаринҳоро барои нерӯсанҷии ҷамъбастӣ муайян мекард. ҳамин тавр бо гузашти марҳилаҳо ғолибон муайян шуданду аз сӯи кумитаи тадорукот бо тӯҳфаҳо ва медалу диплом қадрдонӣ гардиданд. در مسابقه جمهوری‌های توانستم از بین 8 رقیب خودم اولین شده به مرا برسم و سزاوار مدال طلا گشتم. خب چگونه بود مسابقه برای شما؟ مسابقه برای من آنقدر دشوارم نبود و توانستم که از رقیبانم پیشتر به مرا رسم. در آینده آرزو دارم که در مسابقه‌های بین‌المللی غالب گردم. مسابقه برای ما خیلی خوب بود. برای چی امروز شما نشان برنجی گرفتید؟ چی نرسید به شما؟ با ما کم وقت نرسید و من کوشش میکنم که در آینده به جای اول رسم. خیلی خوشحال هستم که در این مسابقه جای اول سزاوار جای اول گشتم و من باز میخوام که در این خیلی مسابقه ها اشتراک کنم. خوب چند مدت تیاری دید برای مسابقه؟ یک دو سه هفته شد که تیاری میبینیم برای این مسابقه. در عموم چند وقت است که در شناوری مشق میکنید؟ من یک سال شد که در مسابقه ها اشتراک میکنم و سزاوارهای بسیار جایها گشتم. خب چی نقشه دارید؟ چی آرزو دارید؟ در آینده من میخوام که در مسابقه های بین المللی اشتراک کنم و سزاوارهای جایهای خوب گردم. من روز در مسابقه اشتراک کردم، سزاوار مدال برنجی گشتم. چگونه بود مسابقه؟ مسابقه برای من خوب و خاطرمان بود. خوب چی نقشه ها اکنون از پیش برای مدال طلا کردن بود؟ چی نقشه ها را دارید؟ من بسیارتر باید تلاش کنم و با مدال طلا سزاوار شوم. дар баробари ғолибон тамоми иштирокчиёни мусобиқа бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ шуданд ки ин иқдом барои болидарӯҳӣ ва ангеза бахшидану ҷалби наврасону ҷавонон ба тарзи ҳаёти солим бахусус шиноварӣ амали шоиста мебошад. албатта ташкили чунин мусобиқаҳо аз сӯи Федератсияи миллии шиноварии Тоҷикистон барои густариши ин навъи варзиш ба миён овардани дӯстиву рафоқат ва ҷалби бештари кӯдакону наврасон замимаи хуб барои ояндаи ин ришта маҳсуб мешавад. албатта мо кӯшиш мекунем ки ин гуна мусобиқаҳо барои рушди намуди шиноварӣ дар деҳот зиёд шавад, чунки солҳои охир алалхусус соли ҷорӣ дар 6 моҳаи аввали соли ҷорӣ тибқи ҳисоботҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулодда зиёда аз 55 нафар ғарқ шуданд. ба ҳамин хотир мо нақша дорем ки дар ҳама гуна шаҳру деҳотҳои ҷумҳурӣ ин гуна мусобиқаҳои кушодро бахшида ба рушди намуди шиноварӣ, яъне ки бахшида ба рушди намуди шиноварӣ ва муаррифӣ кардани ин намуди шиноварӣ баргузор намоем.
мувофиқи нақша ҳоло то охири сол якчанд мусобиқоти кушод миёни ҳаваскорон, чемпионатҳои дохилӣ ва мусобиқаи байналмилалӣ баргузор карда мешаванд. омодагиҳо низ дар ин самт бо маром ҷараён доранд ва интизор меравад ки ин мусобиқаҳо дар сатҳи баланд ва шукӯҳи махсус барпо мегарданд. дар асоси нақшаи чорабиниҳои Федератсияи миллии шиноварии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2024 сол мо якуми барои кӯдакон ки рӯзи кӯдакон аст гузарондем. Ин дуюм мусобиқа аст дар шаҳри Бохтар ба нақша гирифта шудааст ки барои ҷавонони шаҳри Бохтар ва дута мусобиқаи калон аз яке байналмилалӣ дар шаҳри худ ҷамъ мешавад. Ин моҳи охири август бахшида ба рӯзи истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон ва бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон чемпионати кушоди ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба шиноварӣ дар моҳи ноябр ба нақша гирифта шудааст. албатта ҳар иқдоми неке ки барои рушду густариши ин ё он соҳа пешбинӣ мегардад самараи нек медиҳад. шароит барои машту тамрин дар навъи шиноварӣ рӯз аз рӯз меафзояд ва беҳтарин толорҳо дар манотиқи ҷумҳурӣ сохта ба истифода дода мешаванд. чун аз пеш маъракаи муҳими варзишӣ бозиҳои олимпӣ аст, муждае гирифтем ки ду тан аз варзишгарони мо аз намуди шиноварӣ Тоҷикистонро муаррифӣ мекунанд. мо низ баронем ки дар роҳи олимпӣ варзишкорони шуҷои меҳан муваффақ мегарданду номбардори ватан. барномаи навбатии самт буд рӯи экранҳои шумо. то нашрҳои дигар хуш бимонед.